гуфти гап. Короче говоря, дар назар дорам. Имею в виду. Мисли ҳамеша. Как всегда. Чуноне ки маълум аст. Как известно. Гӯё ки. Как будто. Сари вақт. Как раз. Чӣ хел хандовар. Как смешно. Чӣ тавр афтод. Как попало. Одатан. Как обычно. Чӣ тавр. Каким образом. Чӣ ғамангез. Как жаль. агар ки хоҳед ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гуфтугӯ карданро омӯзед, ба дарсҳои онлайни мо иштирок кунед. дарсҳои мо пурра онлайн аст ва дар телеграм мегузарад. барои маълумоти пурра ва иштирок кардан ба курси онлайни мо ба ҳамин рақамҳо ба телеграми мо муроҷиат кунед ва мо ба шумо маълумоти пурра оиди курс медиҳем.